салом мухлисони ҳамешагии канали Барса-Тиҷи. То доир шудани Эл Классикои навбатӣ вақти андаки дигаре мондааст. Ин навбат ин бозии оддӣ нест, балки тундии муносибатҳо берун аз майдон ҳам таъсири худро мерасонаду рақобат ва фишор дар ин бозӣ зиёд ба миён меояд. Дар бобати Эл Классико баъдан гуфта мегузарем, чунки масъалаҳои муҳим дар атрофи Барселона зиёданд. Аз хабарҳои расмӣ то ба овозаҳо ҳамаашро ҷамъугир карда ба шумо мегӯям. Чун ҳар вақта лайк ва обуна шудани шумо барои мо аҳамияти калон дорад. Агар омода бошед, пас оғоз мекунем. шаби 19 март Барселона дар доираи бозиҳои Ла Лигаи Испания Реал Мадридро дар Камп Nou қабул мекунад. Ҳарчанд Реал дар мусобиқаҳои аврупоӣ ба худ ҳамто надошта бошад ҳам, вақте бо Барселона рӯбарӯ мешавад, ҳамеша мушкилӣ пайдо мекунад. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона ва фазои он дар Испания начандон хуб аст. То волотарин кумитаи футболии ин давлат ба фош шудани ҳақиқати ришва ба доварон талош доранд. Аллакай расман суд дархости прокуратураи Испанияро қабул кард ва тафтишоти ҳодиса то рафт мукаммал шуда истодааст. Ин чиз то ҳалли худро пайдо мекунад, ки дили ҳазорҳо мухлисон сактаи қалбӣ мегузаронанд. Биёед ба вазъи дохилии даста менигарему, мефаҳмем ки чӣ гапу чапҳо дар онҷост. Дар як пахши мустақими рӯзноманигори варзишӣ Жерар Ромеро ба суоли калони мухлисон посух дод. Аз ӯ пурсида шуд, ки омадани Месси ба Барселона то чанд фоиз ба ҳақиқат наздик аст. Жерар бошад баъди андаке ҷавоб дод, ки 60%. ин бешубҳа ҷолиб аст, ки чаро бо ҳама монеаҳое вуҷуд дошта, ҳоло ҳам шонси омадани Месси зиёд арзёбӣ мешавад. оиди ин мавзӯъ ба гапҳои занакои лаби об агар назар кунем, президенти даста ба Месси занг задааст ва аз ӯ узрхоҳӣ кардааст. Аз ин занг ҳарду ҷониб гармӣ байни ҳам пайдо карданду бо эҳтимоли зиёд қадами навбатӣ монда шуд. То куҷо ҳақиқат доштани ин гап бароямон маълум нест, вале агар ҳамин хел бошад, пас Месси дар ҳамин ҳолати душвори даста омада саҳм дар муваффақияти даста мегузораду баъдан мо ҳайкалашро дар назди варзишгоҳи Spotify Камп Nou хоҳем дид. яке аз сабабҳои аз насозии ҳайати Барселона ва ба по хезондани даста ин сармураббӣ таъин кардани Хави ба ҳисоб меравад. ӯ ҳамчун узви оилаи дастаи каталонӣ ба вазифа таъин шуд ва ҳамдигарфаҳмӣ байни роҳбарияти Барселонаву сармураббӣ бисёр хуб ба назар мерасид. Хави ҳарчанд дар мусобиқаҳои аврупоӣ ба дастоварде то ба ҳол даст наёфтааст, вале ба ҳар ҳол имрӯза Барселонаро метавон гуфт, ки дар роҳи дурусти рушд қарор дорад. маҳз бо кӯмаки ӯ буд, ки чанд бозингарони нав ба даста шомил шуданд ва омодаи ҳамкорӣ бо Барселона шуданд. Имсол даста наздик ба қаҳрамонӣ дар Ла Лигаи Испания аст ва дар пеш бозии муҳиме бо Реал Мадрид дар нақша аст. Лапорта новобаста ба он ки боз ҷоизаи имсол ба даст меоранд ё ин ки не омода аст шартномаи ҳамкориро бо Хави дароз кунад. Президенти даста аз кори Хави розӣ аст ва баъди Эл Классико дар назар аст, ки Хави бо Барселона то соли 2026 тамдиди ҳамкорӣ мекунад. Ҳамчунин гуфта мешавад, ки Лапорта мехоҳад оиди дароз кардани муҳлати ҳамкорӣ бо директори даста Матео Алемани корҳоро оғоз кунад. Алемани нақшаи калидиро барои ҷалб кардани бозингарони нав бозид ва ҳамагон умед ба он мебанданд, ки дар ояндаи наздик меҳнатҳои кашидаашон натиҷа медиҳад. вохӯрии роҳбарияти Барселона бо Жорже Мендеш, агенти футболбозони номдор, баргузор шуд. онҷо масъалаи бозингарони ҷавони Барса ва ҳамчунин омадани Кансело гуфтушунид шудааст. айни ҳол нархи Кансело он қадаре нест, ки даста ӯро харидорӣ карда тавонад. ба ҳамин хотир омадани ӯро ба таъхир мондаанд. ё арзиши бозингар поин карда мешавад, ё Барса дар фикри ҷалби бозингари дигар мешавад. иҷораи бозингар барои каталониҳо тақрибан 20 млн евро мешавад ва даста алҳол имкон надорад, ки ин қадар маблағро сарф кунад. Кансело обрӯи нуфузи хос надорад, вале ба ҳунари ӯ касе шубҳа надорад. ӯ ҳама шароитро барои мутобиқшавӣ дар Барселона дорост. бошгоҳи каталонӣ ба Мендеш хабар дод, ки онҳо ба футболбоз мароғ зоҳир кардаанд, вале бояд нархи ӯ коҳиш дода шавад, зеро ба ҳар сурат Манчестер Сити ӯро ба фурӯш мегузорад. Кансело бо сармураббии шаҳриёр Гвардиола на он қадар муносибати хуб дорад. Серхио Бускетс омода аст бо Барселона тамдиди ҳамкорӣ кунад, вале бозингар каме вақт барои омӯхтани вазъият талаб кардааст.
дар ин ҷо масъалаи омадани Месси нақши калон мебузад. Агар Лео дар ПСЖ ҳамкориро идома диҳад, Бускетс низ дар Барса мемонад. Дар сурати бозгашти Месси ё ба МЛС рафтани ӯ, Бускетс намехоҳад дар даста боқӣ монад. Ин аллакай махфӣ нест ки ҳар ду футболбоз мехоҳанд ба Интер Майами шомил шаванд. То ба имрӯз шояд варианти ба воқеият монанд ин боқӣ мондани Месси дар ПСЖ бошад. Наздикони бозингар дар Аврупо монданашро тасдиқ мекунанд, вале бозгашт ба Барселона ҳоло мушкил арзёбӣ мешавад. Сар карда аз муносибати ҳозираи тарафҳо ва лимити маоши даста корро душвор месозад. Дастаҳои арабӣ пешниҳоди хуб барои ҳам Месси ва ҳам Бускетс дода истодаанд, вале ягонтои онҳо ҳоло тасмими хотима додани корномаашонро надоранд. шумо чӣ фикр доред? Афсонаи бозгашти Месси бо чӣ анҷом меёфта бошад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва пайгирӣ бар сатҳиҷӣ бимонед.